Салом, хабарҳои охирини Тоҷикистон ва ҷаҳонро аз студияи марказии Радиои Озодӣ дар Прага тақдими шумо мекунем. Имрӯз ҷумъа, 23 сентябр аст. Таваҷҷӯҳ кунед ба мавзӯъҳои барнома. Сокинони манотиқи ишғолшудаи Украина ва ҷомеаи ҷаҳонӣ мегӯянд, назархоҳии сохта, ки ҳадаф аз он тавсияи таҷовузи Русия аст, ғайриқонунӣ мебошад. Ба ақидаи ман, вилояти Херсон хоки Украина аст. Мақомоти Тоҷикистону Қирғизистон аз озору азияти шаҳрвандони худ дар қаламравҳои якдигар нигаронӣ карданд. Ва муноқиша дар марз хонандагони мактабе дар Исфараро аз таҳсил маҳрум кард. Чанд муаллим кушта ва захмӣ шудаву мактаб ба коми оташ рафт. Ҳоле ки на фақат мактаб, ҳоле ки ҷои хоб надорам. Дар ҳоле ки садҳо шаҳрванди Русия баъди фармони Путин дар бораи сафарбарии нисбӣ ба артиш кишвари худро тарк мекунанд, Москав дар манотиқи ишғолшудаи Украина як назархоҳии сохта баргузор кард ва мехоҳад онро ба қаламраваш шомил кунад. Аз имрӯз гирифта то 27 сентябр дар чаҳор вилоят — Донецк, Херсон, Луҳанск ва Запорожье — ҳамапурсие баргузор мешавад, ки онро Украина ва ҷомеаи ҷаҳонӣ ғайриқонунӣ медонанд. Мирзонаби Холиқзод тафсилоти бештар дорад. Имрӯз дар чаҳор минтақаи Украина, ки қисман аз тарафи Русия ишғол шудааст, ба ном назархоҳӣ барои шомилшавӣ ба Русия доир мешавад. Москав талош дорад ин минтақаро ба қаламраваш дохил намуда, нокомиҳои президент Владимир Путин дар ҷараёни таҷовуз ба Украинаро рӯпӯш кунад. Дар ҳоле ки бархурдҳои низомии вазнин дар шарқи Украина идома дорад, мақомоти рӯ ба Москави вилоятҳои Луҳанск, Донецк, Херсон ва Запорожа як референдуми мухолиф ба қонунҳои байналмилалӣ ва оинномаи Созмони Милал ин устонҳоро ба Русия шомил кунанд. Шумори зиёди сокинони ин устонҳо, ки ҳоло ба тарки макони доимии зисташон маҷбур шуданд, ин назархоҳии ғайриқонуниро қабул надоранд. Ман зидди референдум ҳастам. Ба фикрам, шаҳр ва вилоятам моли Украина аст. Хеле вазнин аст, вале фикр мекунам, ин ҷо ҷои русҳо нест. Я считаю, русским на нашей земле вообще не место. Категорически против. Я считаю, что Херсонская область. Ман мухолифи ин кор ҳастам. Ба ақидаи ман, вилояти Херсон хоки Украина аст. Сониян, мо намедонем, ки он ҷо чӣ иттифоқ афтодааст. Мо аз моҳи май ба ин тараф паноҳҷӯй ҳастем. Переселенцами с мая месяца. Ман мухолифи референдум ҳастам. Чӣ гуна мешавад як пораи кишварро аз ҳам ҷудо кард? Ин референдум қонунӣ нест. Чӣ гуна дар байни ҷанг дар кишвари дигар ҳар кореро хоҳанд, мекунанд? Ман ин иқдомро дастгирӣ намекунам. 20 сентябр раҳбарони аз тарафи Кремл таъиншудаи манотиқи ишғолшуда бидуни кадом огаҳии пешакӣ эълон карданд, ки аз 23 то 27 сентябр назархоҳии мардумӣ барпо хоҳанд кард, ки ҳадаф аз он шомилшавӣ ба Русия аст. Президенти Украина Володимир Зеленский ин назархоҳиро сохтакоронаву ғайридемократӣ номид. Кишварҳои ғарбӣ ҳам гуфтанд, ки ин референдум ғайриқонунӣ аст. Сиёсатмадорон ва коршиносони ғарбӣ мегӯянд, Путин мехоҳад бо истифода аз ин назархоҳии сохта иддао кунад, ки Украина ба хоки Русия таҷовуз кардааст, ва ба ин васила таҳдид кунанд, ки барои ҳимояти кишвараш аз силоҳи ҳастаӣ кор хоҳад гирифт. Барномаро идома медиҳем. Тоҷикистон ва Қирғизистон мегӯянд, шаҳрвандони онҳо дар кишварҳои якдигар мавриди фишору таъқиб қарор гирифтаанд. Дар пайи изҳороти мақомоти Тоҷикистон, ки бо овардани чанд ҳодиса аз вазъи тоҷикон дар Қирғизистон нигаронӣ кардаанд, сафорати Қирғизистон дар Тоҷикистон гуфт, қирғизтаборон дар ин кишвар азият мешаванд. Мақомоти ҳарду ҷониб иддаои якдигарро рад кардаанд, аммо худи онҳое, ки дар Тоҷикистону Қирғизистон кору таҳсил мекунанд, чӣ мегӯянд? Барот Юсуфӣ дар ин бора гузориш дорад. Мақомоти Қирғизистон иддао доранд, ки қирғизтаборон ва шаҳрвандони Қирғизистон дар Тоҷикистон таҳти фишор қарор гирифтаанд. Сагинбек Қушқорбоев, мушовири сафири Қирғизистон дар Тоҷикистон, бе овардани ягон мисоли мушаххас гуфт, гӯё мақомоти қудратии Тоҷикистон шаҳрвандони Қирғизистонро даъват ва соатҳо бозпурсӣ мекунанд. К сожалению, правоохранительные органы Мутаассифона, мақомоти интизомии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба макони зиндагии доимии шаҳрвандони Қирғизистон омада, муҳлат медиҳанд ва талаб мекунанд, ки қаламрави Тоҷикистонро Тарк кунанд бе ягон санад. Документов, протоколов. Ин иддаои мақомоти Қирғизистонро Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон рад карда, изҳор дошт, ки нисбати қирғизтаборони Тоҷикистон ҳеҷ гуна фишор ва табъиз сурат намегирад. Худи қирғизтаборони Тоҷикистон дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки ҳеҷ гуна табъизу фишор надидаанд ва зиндагиашонро ҳамчунон идома медиҳанд. Не, мо инҷо зиндагӣ дорем. Чигуна ҳоло тинҷӣ, ягон кас ягон чимо намеган. Хай, ранги давраҳои пеш зиндагӣ дорем. Хай, хоҳарон дар ҳамон ҷиргатоланд, ягон гапу хабар нест. Вазорати умури хориҷии Тоҷикистон баръакс аз ҳолатҳои ҷудогонаи фишору таъқиби шаҳрвандони Тоҷикистон ва тоҷиктаборон дар Қирғизистон нигаронӣ кардааст. Донишҷӯёне, ки дар Қирғизистон таҳсил мекунанд, хоҳони бозгашт ба ватан ҳастанд, зеро шароити будубош дар он кишвар барояшон сахт шудааст. Мехоҳем ба ватани худ баргардем, барои он ки шаҳр, барои шаҳр баромадан барои мо тоҷикҳо хатарнок аст. Мо мехоҳем, ҳозир дар айни ҳол дарсҳои мо онлайн рафта истодааст. Мо ба тариқаи дистанционный, бо через телефонҳои мобилии худ дарсро идома дода истодаем. Мо мехоҳем ҳамин границаи Достукро барои мо кушоянд. Мо тоҷикҳо мехоҳем барои через Узбекистон ба ватани худ баргашта, таҳсилро давом диҳем. Аммо як тоҷиктабор ба бахши қирғизии Радиои Озодӣ гуфтааст, мушкилеро намебинад ва набояд аз ин сӯистифода шавад. Ҳолати пешомада пас аз муноқишаи марзии ахир рух медиҳад. Дар пайи даргирии шадиди 14-17 сентябр аз ду ҷониб, Тоҷикистону Қирғизистон, даҳҳо нафар куштаву захмӣ ва шумораи зиёде аз хонаву иншоот вайрон ё нобуд шудааст. Бо гузашти беш аз як ҳафта аз даргириҳо дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон, наврасони деҳаи Сомониён наметавонанд ба дарс раванд. Рӯзи 16 сентябр мактаби деҳа мавриди ҳамла қарор гирифтаву валангор шуд. Дар ин даргирӣ дар ҳарду тараф даҳҳо мактаб ва иншооти зарурӣ нобуд карда шуданд. Ҳамкори мо Фарзон Муҳаммадӣ мегӯяд, сокинони Сомониён бозсозии мактабро аз хонаву манзил ҳам муҳимтар медонанд. Ин ягона мактабе дар деҳаи Сомониёни Поён ва ҳам Боло дар ҷамоати Чоркӯ аст, ки тақрибан 350 толибин дар ин ҷо таҳсил мекарданд. Ба гуфтаи сокинони ин ҷо, дар рӯзи ҳодиса ин мактаб ба тамом сӯхтаву нобуд шуд ва фарзандонашон тақрибан як ҳафта боз аз дарсҳо қафо мондаву аз таҳсил дур мондаанд. Ин мактаб аз марзи Қирғизистон тақрибан 200 метр фосила дорад ва шоҳидон мегӯянд, ки пеш аз оғози дарс ҳадафи ҳамла қарор гирифтааст. Он рӯз сокинон натавонистанд, ки пеши роҳи нобуд шудани мактабро гиранд. Мо ҳамин дур дидим, ки ҳамин алами лаб хонаҳо дагирон вай шуд. Баъди вай инҷа дудаш баланд шуд, инҷа сар шуд. Мо лекс пеши мондагӣ мо неростига, чунки мо биёем, мо меандозад. Мо тарсида наомадем, чунки мо оружие не, ки мо илаби давида бем. Дар ин мактаб беш аз 10 муаллим ба хонандагон дарс мегуфтанд ва дар рӯзи ҳодиса Камолхон Собиров, муовини мудири мактаб, захмӣ шуду ҳоло дар беморхона бистарист. Баъди ҳамин муноқиша бачаҳои мо ҳозир таҳсил накарда истодаям. Ҳоле ки на фақат мактаб, ҳоле ки ҷои хоб надорам, ки ҳамин ҳар тамоне ки ҳар ки ёру дӯст дошт, бачаҳошо бурда монда омада ҳаминҷа шитааст. Неки бачаҳое ки аз тарафҳои маҳалла ҷо надошт, ҳоли ҳамаш сарсон саргардон гаштааст. Ягон хел дарс нарафтост онҷо, ягон мактаб надаромада. Набераҳо ҳозир хони ани ёру дӯстҳо бурда мондагам инҷо, худам иштиям. Сокинон аз қафомонии таҳсили фарзандонашон нигаронанд ва зудтар мехоҳанд, ки онҳо ба мактаб баргарданд. Ҳозираш ба таги боғ мегӯем, дар он ба ҳамонҷанда хонанда шиштем, дар ҳолати бехона қарор дорам. Неберачи ман ҳаминҷа мехонад. Гуфтам, ки акун инҳо куҷо мехонад? Гуфтам, ман гуфтам, акун муаллим гуфтам, инҷа сӯхтагӣ надонем. Гумага гуфтам, ки инҳо ҳамаш гуфтам исра мехонад. Гуфтам, 500 сомон неберам ба пул. Падару модарон мегӯянд, он рӯз қарор буд бачаҳо ба дарс меомаданд, вале аз ваҳшати ҷанг хеле ба ҳарос афтодаанд. Бачаҳои мо охран ки амаш ки пои мебиёд мактаб, охран бурда мемонад. Мо ҳайронем, ки оянда бачаҳои мо чӣ хел калон мешавад. Бачаҳои мо ғайр аз каска ва еникати автоматика як чиза кӯча намебинад. Соати 5 тахминан 15 ана мулла бу ана миллат даранг дарангу тервога баланд баланд авози тир туфанг буромад. 5:15 сар шуд. Муддати 15 соат ана ҳамон рӯз ҷанг давом кард. 16 билми чита рӯз ҷумъа билмедонам ки рӯзи ҷумъа буд. 15 соат ҷанг давом кард. Муноқишаи хунин дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон аз 14 то 17 сентябри имсол идома кард ва аз ду тараф бештар аз 100 кушта бар ҷой гузошт. Чандин мактабҳои назди марзӣ ҳадафи ҳамла қарор гирифта ва пурраву қисман тахриб шуданд. Баҳром Ҳакимов, муаллими мактаби Хоҷаи Аъло низ дар ҷараёни кор ва дар пайи ҳимояти ҷони толибилмон кушта шуд. Минтақаҳои марзии дақиқнашудаи Тоҷикистону Қирғизистон ҳарчанд вақт боиси даргирие мешавад, ки куштаву захмӣ ва акнун ҳолати ваҳмро аз худ ба ҷой мегузорад. Ду кишвар 970-980 километр марз доранд ва тақрибан ними аз онро таъину нишонагузорӣ накардаанд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Исфара. Гузорише буд дар бораи маҳрум шудани садҳо кӯдак аз мактаб. Ҳоло волидони ин наврасон шукр мегӯянд, ки замони ҳодиса фарзандонашон дар дарс набуданд. Аммо муноқиша наздикони чандин кӯдаки дигарро дар мотам нишонд. Гузорише дорем дар бораи хурдсолтарин қурбонии ин ҳодиса дар таҳияи ҳамкорам Мумин Аҳмадӣ. Аҳмадҷон Ҳасанов бинобар маълумоти умумӣ то ҳол дастрас шуда хурдсолтарин қурбонии ҳодисаи марзӣ буда метавонад. Ӯ 3 сол дошт. Бо падару модараш рӯзи 16 сентябр ба ҷои амн фирор мекард. Мошинашон тирборон шуд. Ӯ кушта ва падараш сахт захмӣ шуд. Тир омаду оинак буд, зада буд ки Рисолат бибии Аҳмадҷон дар ин ҳамла наҷот ёфт, аммо шоҳиди марги набирааш гашт. Бинам лӯлакча опа опа ҳам ту бинам ишкамчаш ба тир задагӣ рӯдаш биромизааст. Ман доктор мебарам, гуфт кардам, не ҳозир ҳама мо мебарам. Падари Аҳмадҷон дар беморхона аст ва аҳволаш вазнин арзёбӣ мешавад. Погча кашу дасташу акун Маҳбубахон вираж даромда дида гуфтанд ки анам ди ман ҳама ҷоша дидиму дасту погча кош. Анам акун ҳафт тир ман рост дигар юрак рафтан наметавонам, келинам гуфтам шумо равед, ман инҷа истам. Бо ин ба охир таъзияча бо ин одам як дини одам шуд. То кунун исми беш аз 10 наврасу кӯдак маълум гаштааст, ки дар муноқишаи марзӣ кушта шуданд. Мақомоти Қирғизистон низ аз ҳалокати чандин кӯдаку наврас дар ин муноқиша хабар додаанд. Ҳоҷирахони 16сола сокини Чорқишлоқи Исфара он рӯз ҳамроҳ бо хонаводааш аз деҳа фирор мекарданд. Марг дар роҳ ба суроғаш расид. Мо боли мошинанда будем, инҷа омада будем ки данги шуду ҳамун чизи ҳамун вай зада ки инҷа духтарам бизани то баниза рафтем ки адо шуд, бача хунаш рехта адо шуд. Теъдоди наврасу кӯдакони захмӣ шуда маълум нест, вале хабарнигорон беш аз 10 нафар захмиро ҳисоб карданд. Бархе дар беморхона ва бархе дар хона табобат мегиранд. Марьямхони 8сола сокини гузари таги садаи Чоркӯҳ низ он рӯз фирор мекард. Ҷанг буд. Тағом омадани моро гирифта рафта истанд, ба мо аз кока зад. Пас аз як ҳафтаи муноқиша дар марз дигар садои тир шунида намешавад, вале садои гирияи пайвандони қурбониён тақрибан дар ҳар деҳаи марз бо Қирғизистон шунида мешавад. Бо ин матлаб барномаро ба поён мебарем. Сипос аз шумо бинандаи азиз барои ҳамроҳӣ. Хабару аксу видеоҳои бештарро метавонед дар сомона ва саҳфаҳои Радиои Озодӣ пайдо кунед. Рӯзу рӯзгоратон хуш ва Худо нигаҳдор.